салом дӯстони азиз, мо мехоҳем имрӯз бо шумо анҳамин хел як торти мевагӣ тайёр кунем. Барои тайёр кардани ин торт ба мо лозим аст 6 дона тухм, 1 пиёла шакар, қариб 1 пиёла равған, клубник, мандарин ва кремои ҳамун заварнои креми динангӣ тайёр кардамон ордер аз рехител. Дар аввал мо ҳамун 6 дона тухмро мегирем, анҳамин хел якҷоя мекунем ва баъдан равғанро меандозем, якҷоя мекунем ва дар охир бошад 6 қошуқ аз орд ва 1 пачкар аз рехетелро меандозему хамирашро тайёр мекунем. мо дар ин ҷо ҳам чӣ тавр дар духовка тайёр карданашро нишон дода будем. Намедонам, мутаассифона удалид шудааст, намедонам бо чӣ сабаб тоза шудааст. Барои ҳамин бахшиш дар видеои оянда агар торт пухтем нишон медиҳем. Як подписчик аз мо хоҳиш кард ки нишон диҳем ва ҳамин хел хамираш тайёр шуд. ҳамин хел дар форма мегирем. ҳамин хамирро мо ба 3 қисм ҷудо кардем ва дар тафтон ба муддати 10-15 дақиқа ҳар якеро мегузорем. ҳамин хел намедонам чӣ сабаб шудааст. мо ҳар як коржро гирифтам ва нишон дода будем. афсӯс ки тоза шудааст ва ҳамун заварнои кремон мемолем. Дар инҷа ростига ман накардам амира, ҳамаша духтаром кадай. Барои ҳамун камтарак кремош ҳарҷо рафтай. Бори аввал шай барои ҳамун дастгирӣ кунед. Аз ҳаматон миннатдор мешавам. ва дар ин ҷо мо қолаб доштем, дар чӣ хеле ки мебинед дар лаган гирифтай. Барои ҳамин ма гирифтам дар қолабмон мондем. ман ҳамин хел крем кадай ва дар ин ҷо ороиш бо клубника ороиша додай. раҳмат дӯстони азиз ки бо мо ҳастед, моро дастгирӣ мекунед, дар комментария гапҳои хуб менависед. Аз ҳаматон миннатдорам ва ҳатман ки барои дастгирӣ кардани духтарам видеоро поделитса кунед, завқманд мешавад. видеои ҷолиб боз пешкаши шумо мегардонад. ҳамин хел намедонам аз чӣ сабаб бошад гапша нагирифтем фруктио. хайр дӯстони азиз.